Sharaf Davlatmurodov. салому алейкум дӯстон ва канали мо хуш омадед. бо лайку комментҳои худ моро дастгирӣ кунед ва мо оғоз мекунем. Дорогие друзья, всех приветствую. Как вы знаете, мы являемся производителями обуви из натуральных материалов. По многочисленным просьбам наших подписчиков мы решили продлить акцию до конца месяца. Суть акции – любая пара, которая у нас в наличии и на заказ, сделанная исключительно из натуральных материалов, 2500 рублей. Приобрести вы их можете в интернет-магазинах. дӯстон, чӣ гуне ки медонед, 19 апрел Шараф Давлатмуродов дар мусобиқаи SCA 174 дар шаҳри Санкт-Петербург бо Анатолий Токов мехӯрад. ҳоло маълумот дар бораи ҳар дуи варзишгар бароятон пешниҳод хоҳем кард. Шараф Давлатмуродов соли 1992 таваллуд шудааст ва қадаш бошад 180 сантиметр аст. Дар вазни 83 килограмм баромад мекунад. дар карияи худ 19 ғолибият ва 4 бохт дорад. Шараф дар ташкилотҳои машҳур ба монанди ACB, Russian Top Team, SCA, OFC ва Bellator баромад кардааст. карияи профессионали худро ӯ соли 2015 оғоз карда бо Станислав Власенко ҷангида ӯро дар раунди сеюм шикаст додааст. моҳи октябр ҳамон сол ӯ бо ташкилоти ACB шартнома баста бо Ҳусейн Доудов баромад карда ӯро низ шикаст додааст. ҳамин тавр аввалин варзишгаре ки Шараф Давлатмуродов шикаст додааст, ин Муҳаммад Бермахов мебошад, ки соли 2017 дар мусобиқаи ACB дар Душанбе баргузор шуда буд. баъдан боз ду мағлубият Шараф Давлатмуродов дар ҳамин лига аз ҷониби Бред Купер ва Гаджимурат Хирмагомедов мебошад. соли 2019 Шараф бо ташкилоти SCA шартнома баста бо варзишгари брезилиягӣ Исмаэл де Джесус дар мусобиқаи SCA 95 баромад карда ӯро дар раунди сеюм шикаст додааст. баъдан дар лигаи SCA бо ҳарифи пешинааш Бред Купер реванш карда ӯро шикаст дод. соли 2021 Шараф бо ташкилоти OFC шартнома баста ду муҳориба бо Джонас Боэно ва Клебер Силва гузаронида дастбола шудааст. моҳи октябри ҳамин сол Шараф ба ташкилоти машҳури ҷаҳон Bellator шартнома баста бо тасмими доварон аз ҷониби Анатолий Токов шикаст хӯрда моҳи апрели соли 2023 бошад Антони Адамсро шикаст додааст. Анатолий Токов варзишгари рус буда 34 сол дорад. қадаш 177 сантиметр ва вазнаш 84 килограмм мебошад. дар карияи профессионали худ 29 ғолибият ва 3 топ бохт дорад. Анатолий бори аввал соли 2009 бо Анатолий Винтовник баромад карда ӯро дар раунди дуюм шикаст додааст. Анатолий соли 2015 ба ташкилоти ACB шартнома баста то соли 2016 бо варзишгарони машҳур ба монанди Максим Швец, Адам Зачак, Арби Агучев ва дигарон баромад кардааст. аз соли 2017 то ин ҷониб Анатолий дар ташкилоти Bellator баромад карда беҳтарин муҳорибаҳоро пешниҳод кардааст ва ӯ дар ҳамин ташкилот варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродовро шикаст додааст. охирон муҳорибаи худро дар мусобиқаи Bellator 290 бар зидди Джон Эблен гузаронида аз ҷониби ӯ шикаст хӯрдааст. ҳоло ҳамакнун ҳар ду варзишгар реванши навбатии худро дар ташкилоти SCA аниқтараш дар мусобиқаи SCA 174 мегузаронанд. аллакай конференсия ва маросими рӯбарӯи варзишгарон гузашт ва ҳафтаи оянда моро як муҳорибаи ҷаззобу тамошобоб интизор аст. дӯстон, ҳар ду варзишгар бисёр пуртаҷриба буда, қариб ки рекорди якхела доранд. маҳорати хуби варзишгарон ин дар стойка ҷанг кардан аст ва ҳар ду дорои ударҳои сангин мебошанд. шояд ин муҳориба то ба тасмими доварон равад ва тайёриҳои зиёди Шараф шояд боис шавад ки дастболо шавад. ба ҳар ҳол мо ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно карда аз ӯ танҳо ғолибият ва як муҳорибаи ҷаззобро интизор хоҳем шуду. бо шумо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо хайр хуш мекунем.